Салом алейкум ҳамдиёрони гиромӣ, ман Шокири Шукур ҳастам. Боз як рӯзгар дар фазои сулҳу ваҳдат дар ватани оромона зиндагонӣ кардастем ва саломи худро ҳамчун ба муҳоҷирони меҳнатӣ мерасонам ва ба шумо гуфтаниам, ки шумо аҳд дар ягон паймоно дар ягон ваъдахилофи Муҳиддини Кабирӣ дода нашавед. Ба хотири чӣ ман дигар барои шумо месозам? Ман мехоҳам, ки шумо дастаҷамона кор фаъолият кунед ва ба ватан баргардед, ба назди падар, модар, ёру бародар ва каме ҳам бошад саҳми худро дар ин мулке, ки аз бобоҳо ба мо мерос мондааст, бигзорем. Ва ман дар барномаи гузашта ба шумо ваъда кардам, ки мақсад ман иҷодатон васеъ ва ба диққати шумо ва дар ҳамин ба зидди ҳамин Муҳиддини Кабирӣ, ки аз рақобати сиёсӣ ман як шаҳрванди оддии Тоҷикистон, ки айнан метарсам, ман бениҳоят хушҳолам. Ман медонам, ки саволи мадаву ҷавоб надорам. Мо медонем, ки миллати тоҷика ҳама вақт мисли як барраи нақ қурбон кардагӣ. Ман просто ҳам шаҳрванди Тоҷикистон дилам барои шумо, мо ҳам муҷиб будем, месӯзад дилмон барои ҳамон мегӯем, ки шумо мехоҳед агар ки ватан обод шавад, ояндаи сарзамини дурахшон бинем, албатта бояд мо дар якҷоягӣ дастаҷамонаи ватанро обод кунем. Маъне надорад дигар паймонат, савган ба тану қалбу ҷонат. Пеш аз сафарат ба хориҷ боз кардӣ ту хиёнат. Хитоб ба ту Кабирӣ, хиёнаткор саги хафгирӣ. Ба хоҷагонат дар Ирон барои нишон ҳамчун як тирӣ. Афсӯс, ки шумо харида шудед, ба Ирон ба як фикру ақида шудед. Дар ниқоби ислом солҳои тӯлонӣ дида шудед. Хабар доред, аллакой хиёнаткор динда шудед. Мегӯям, ки қатъи баҳса сар кунам, тайёре, ки гушота кар кунам. Каме поён бингар аз баландӣ, ё баромада аз он ҷо туро ҷар кунам. Ту мехоҳӣ дар Тоҷикистон ҷанг дозӣ, мардумро зери тиру танг созӣ. Ба мардум бисёр макун бозӣ, дар ин миллат дигар дар кор нест қозӣ. Эрон сахт кашида лаҷомаш, Кабирӣ афтодааст дар домаш. Фарзандони ба ори ин миллат фидо шуданд дар ошӯби нокомаш. Хиёнат дар ватан мақсад дар чист? Эй ҷосус, бигӯ дар дасти ту нақшаи кист? Ин қисматро дар ватани мо кӣ навист? Пора пора бикунем қалами сарнавишт. Тоҷикистон барои мо модар аст ва дар рӯи замин биҳишт. Охир ман ватандӯст барои ватанам, бифахрам ба мардуми бунёд кӯҳанам. Баҳри дифои хоки ин сарзамин, фидо бодаҳо ҷону танам. То барномаи оянда ҳамёрони гиромӣ, бародарон ва сарзандони сарзамин, кӯшиш намоед хизмат кунед. Мо иншоалло иҷодиётро барои шумо бисёр мекунем ва то барномаи оянда дар шумо албатта мерасонем. Сарбаланду муваффақ бошед.